ватани мо ҳамин шавқманди комикс, шавқманди мисол аниме зиёд аст. Мисол мана бо ёрдами шогирдон беназир шерзод айни замон қатима кор кардесиям. Зиёд аст. Лекин мегам қувват ба тавоноӣ. Айни замон як сценарий ман истагим силсила филми чора. Ғайр аз ин ози мо чӣ хидма гуфта будам хонум ришта и қаҳрамони фантастикии дима аллакай бароварданем. Аллакай китобшам тайёрай. Баъди ин ҳозир ман як ният наз дорам ки дар бораи бабри сафед. Бабри сафед ки дар ҳайвони нодир аст, дар қоҳои Тоҷикистони худ дида мешавад ин ҳайвонот. Дар бораи ҳавай як ба мисли ҳамин як комикс